мариупол ба муҳоҷирони меҳнатӣ маош намедиҳанд. векедаи ҷумҳурии тоҷикистон даҳҳо мадрасаҳои хонагӣ. тоҷикистон дар рейтинги Freedom House фурӯ рафт. муҳоҷирони тоҷик ки дар корҳои бозсозӣ дар Мариуполе аз ҷониби Русия ишғолшуда кор мекарданд, гуфтанд ки корфармоёнашон маоши созишшударо намедиҳанд. аксари муҳоҷирон аз моҳи октябр-ноябри соли гузашта дар шаҳри харобшуда кор мекунанд. дар ин бора Озодӣ хабар медиҳад. Ина мардум дар шаҳри Мариупол, Украина омагем пул надодесиянд. ба гуфтаи яке аз муҳоҷирони тоҷик Сафаралӣ, ҳудуди 300 нафар маоши созишшударо нагирифтанд. корфармоён ваъда доданд ки моҳе то 120 000 рубл пардохт мекунанд. моҳҳои аввал ба мо аз нисфи маблағи созишшуда камтар музд доданд, гуфт ӯ. ин ягона ҳолат нест ки ширкатҳои сохтмонии Русия муҳоҷирони Осиёи Марказиро ба корҳои мухталиф дар қаламрави ишғолшудаи Украина дар замони ҷангӣ ҷалб мекунанд. нашрияи қирғизии Клоб таҳқиқоти худро нашр кард ки дар он дар бораи муҳоҷирони қирғизистонӣ ки онҳо низ пули ваъдашударо нагирифтанд гузориш медиҳад. нашрия видеоиро дар сомона нашр карда иддао дорад ки ин навор дар қаламрави ишғолшудаи Украина наворбардорӣ шудааст. дар навор дида мешавад ки чӣ гуна дар саҳрое ки садои шамол шунида мешавад, мардони бо либоси кабуди корӣ дар болои тахтачӯбҳо нишастаанд. дар гирду атроф тӯдаҳои замини нав канда шуда мебошад. шахсе ки наварбардорӣ мекунад бо забони қирғизӣ дигаронро бо хушҳолӣ ба гузориш додан даъват мекунад. ҳамин тариқ Русия муҳоҷирони меҳнатиро дар хатти ҷабҳа на танҳо дар амалиёти ҷангии иҷборӣ истифода мебарад, балки онҳоро ба кор барои барқарор кардани шаҳрҳои харобшудаи Украина ки зери назорати онҳо қарор дорад, ҷалб карда истодааст. Откуда? Узбекистан. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар гузориши солонааш ки Садои мардум нашр кардааст, аз ошкор шудани 38 мавриди омӯзиши ғайриқонунии динӣ дар соли гузашта хабар медиҳад. дар ҳама маврид кӯдакон аз ҳамсояҳо ё имомхатибони маҳаллӣ дарси динӣ мегирифтанд ки ин хилофи қонун аст, гуфта мешавад дар гузориш. ба таври дахдор таъмин кардани ҳимояи ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрвандон. қобили зикр аст ки пас аз қабули қонун дар моҳи марти соли 2009 дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ, таълими дин дар манзили зист ғайриқонунӣ гардид. муддати иддаи аз имомхатибон бо иҷозати кумитаи динӣ назди ҳукумати Тоҷикистон дар масҷид ба кӯдакон асосҳои дини исломро таълим медоданд. моҳи августи соли 2016 охирин мадраса баста шуд ва гирифтани иҷозат барои таҳсилот номумкин гардид. дар ҳоли ҳозир тибқи қонунгузории Тоҷикистон танҳо волидайн ҳуқуқ доранд ки ба фарзандони худ таҳсили динӣ диҳанд. аммо мутаассифона сатҳи дониш дар бораи ислом дар Тоҷикистон ба ҳадде аст ки на ҳама волидайн метавонанд ба фарзандонашон асосҳои исломро биомӯзонанд. аз кадом китобҳои динӣ истифода мебаред? динӣ ягон бор истифода набурд. созмони байналмилалии ҳуқуқи башари Freedom House рейтинги навшудаи кишварҳои ғайриозод озодӣ дар ҷаҳонро нашр кард. дар рейтинги навшуда Тоҷикистон аз 100 хол 7 хол гирифта, ба ин васила дар муқоиса бо натиҷаи соли гузашта ки 8 хол аз 100 гирифта буд, 1 хол фурӯ рафт. дар ҷадвали ҳуқуқҳои сиёсӣ чуноне ки 1 сол пеш буд, рақами 0 нишон дода шудааст ки маънои бадтаринро ифода мекунад. ба ҷуз аз Тоҷикистон, ҳамсояҳои минтақавӣ низ дар қатори кишварҳои ноозод ҷойгир шуданд. қазоқистон 23 хол, қирғизистон 27 хол, ӯзбекистон 12 хол ва Туркманистон бо 2 хол ба феҳристи бадтаринҳо шомил шуданд. кормандони шӯъбаи Кофтикоб дар онҷо бозшудаҳоро бо асбоби барқӣ шиканҷа медиҳанд ва қобили таваҷҷӯҳ аст ки тибқи натиҷаҳои таҳлили тамоми созмонҳои ҳомиёни ҳуқуқи ғарбӣ ва ниҳодҳои мухталиф,
вазъи саркӯби ҳамагуна фаъолияти сиёсии ғайринизомӣ дар кишварҳои осиёи марказӣ беш аз 30 сол боз ваҳшатнок боқӣ мемонад. аммо ин ба ҳеҷ ваҷҳ ба ҳукуматҳои мамлакатҳои ғарб барои бароҳ мондани муносибатҳо бо диктаторҳои осиёи миёна ва доимо истиқбол кардани ислоҳотҳо монеагарӣ намекунад. муаллифони гузориш инчунин қайд мекунанд, ки кишварҳои қавқоз ва осиёи марказӣ сателлитҳои Москва маҳсуб меёбанд, аммо Озарбойҷон, Қазоқистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон аз эътирофи ишғоли қаламравҳои Украинаро аз ҷониби Русия худдорӣ карда, ба таҳримҳои нисбати бонкҳои Русия ҷоришударо риоя мекунанд. Сегодня на рассмотрение Совета глав государств